Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен, гапое ки дар ҳар як видеомон мегем ва бо ҳамун гапомон бо ҳам ҷои ки фақат сиёмка мекунем, ҳаме хелам дастгирӣ мекунед, бовар карда билет мехарен. Беҳад миннатдорум, боше ҳама вақт гуфти ҳамун гапо ки ай зиёдтиш да зиёдти аймада ухеле ки шумо дастгирӣ мекунед ва ранги ҳар видео монда мегем ки барои билет номеромон ҳаста, ином кунҷдаимонумша занг мезанем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки билет тотона бигирем, ай ки ҷой ба ки ҷой боша, ай кадом шаҳри Россия ба кадом шаҳри Тоҷикистон ё ки обратно мегирем иншаллоҳ. ва чӣ хеле ки видеои пештара тамошо карда будем, барои граница Қазоқистон мошин қатъи мешава рафта омада, номри як бародарам монда будем, бисёриёш гуфтем мешава, бале мешава, бо одаморо ҳамроҳӣ кардем, рафтам бе ташвиш омадан, кадоме ки ба мошин рафтанӣ боша дар WhatsApp нависем, иншаллоҳ номерои ҳамон бародарро роҳӣ мекунам. мақсад ай самолёта арзонтар меғалта, одамое ки ба самолёт мегиранд хидмон мегирем ва барои нафарҳое ки депортация доранд ё ки документошон проблема аэропорт омадед ва билет доранд, мегӯянд ки чӣ хед роем, дар WhatsApp нависем ки номрои якай Фаруха роҳӣ ки иншаллоҳ роҳӣ мекунем, медарора. ва хостем ки як рости видеома комментариҳоша хондум, хостем ки камтарак дар комментариҳотон то ҷои медонистагимон ҷавоб гардонем ва дастгирии ҳаёт наеброрем, боше ҳама вақт мехонем. бародарҷон, ҳолате буд ки ягон нафар 3-4 сол бе документ рафта омадагӣ боша ё не, дар аэропорт ҳамаи ҳолат будагӣ ай, бале главни штраф надошта боше, бе ташвиш мерен мебинед. хоб ака граница айрӯи патент мера ё мигратсионка? Айрӯи патент бародарҷон, ун мигратсионка вақте ки додан аму успед кади патента спориди, бо агар ки трудовой договор дошта бошӣ продлит мекунӣ, надошта бошӣ айрӯи патент нигоҳ мекунӣ. сад илтимос пешакӣ дар саволи ман ҷавоб гардонед. ман 17 солаам, депорт документ надорам, теҷикераам депорт мекунанд. мисол фарқ надорад, кӯдакое ҳастанд ки мақсад кӯдакорам депорт мекунанд, баъзеҳо мегӯянд ки то 18 солара депорт намекунанд. Не бародарҷон, мисол проблема штраф ё ки ягон проблемаи дига дошта бошед депорт мекунанд. Лекин шумо ҳам худтонам аҳамияте ҳастанд, одамое ки гуфти ҳамун гапо фақат бе документ мегарданд, мераванд мебиёнд, ҳамин штраф накунед, проблема накунед, иншаллоҳ бе ташвиш мерем мебиёед. хоб брат, илтимос ответе, тухми мурғ ручноида бурда мешава? Не бародарҷон, ручноида бурда намешава, багажда як хеле мегирем ки накафа иншаллоҳ мебаренша. ма 2.5 сол пеш сеюм парковка ҳамҷода телешка ҷамъ кардам, ҳаме меовардан мусуркашда, гуфти ҳамун гапо, як напитка чиё ки ай ручной мегирифтан меовардан, напитка, асал, як гала чиёра ручноида намонда, ам лучше фақат либоси қанд бигире ручноида у хубтарай. акай Абдулло бародар, чӣ хел қатъи худат гап занем бародарҷон? Бале, ҳамин номерое ки ман мемонам, бародарон ҷавоб метиҳад дар WhatsApp як бародар, дар номеро як бародари дигам. худам бисёр вақт аэропорт дорем, бисёр вақт мақсад вообще кам ҷавоб метиҳем телефонда. ин ҳамиҷа дар силкаи инстаграма мемонам, метоне ки нависем, иншаллоҳ худам ҷавоб метиҳем. салом ака, билет ба кӯдакои 10 моҳа билет мегиранд? барои кӯдак нигоҳ кунед, Somon Air боша, аи тараф рафтан то 2 сола 600 рублай, ай 2 сола то 12 сола 50%. А российский компания бигем ки Урал Ютер, Северный ветер то 2 сола 1,5 ай 2 сола то 12 сола 75%. ака мигратсионка гум кардем мешава равем теҷика? Бале, вақте ҳамун таможнира гузаштанда баъзе одамое ҳастанд ки ҳам паспорт қатъи мехезанд, мераванд мегӯянд гум кардагимон, мезанам беорам, ҳамаш мебирояд. салому алейкум, ман кредит дорум, бояд гражданин Россия бояд сдават кунам, ягон проблема мешава? Не бародарҷон, вақте ки марам документума спорида будам, кредит телефоне ки сиёмка мекунам, гуфти ҳам гапо кредит буд, некем и да кредити телефон ё ки кредит да депортация да ичо вообще ягон кас да проблема шидагӣ нест. Ҳозира бе ташвиш метавонед ки документотонро падават кунед.
салом акай Абдулло, паспорти ман об ба ғалтидагиай печатоша фаҳмидан намешавад. яъне ки печатош ранги рафтагиёй чӣ маслиҳат метем барои рафтан гаранг мекунанд ё не? бале бародарҷон, гаранг намекунанд, мегардондантон ай таможнӣ. ҳамин нафарҳое ки бисёр одамҳое ки мегардонанд мебинем ё ки овда задагиай печатош рафтагиай ё ки ягон варақи паспортш кандагиай мегардонанд. российский компания боша билетш месӯза. хубтараш возвращение народи намегирем, бе ташвиш мерем. خب همه کامنتر یکم ترک اینترس نتوفت راسوندم تونه خیلی یا لایک هایو تونه بروره و حرکت میکنیم که ویدیوی نو بروریم همه تونه الله نگهدار باشه.